салом алейкум, ҳамватанони азиз, умедворам хуб ҳастед. муроҷиати ман именно барои Кабирӣ ва Додоҷон. То дина рӯза ман фамилияи шуморо мегирифтам. То дина рӯза ман шуморо мардтон ҳисоб мекардам. неки шумо номардо, курнамако, беватано. ман шуморо бесавод гуфта наметавонам. lekin на самом деле шумо бесаводен. Кабирӣ якам таракак, фигрка. Муҳаммад Иқбол ҳар минути секунд обрӯи зани тоҷика нангу номуси моро паст дадесай. Неки ту шакал хаб ҳастӣ, бо дастгириш мекунӣ. Додоҷон 30 солчи ки ту ранги саг ҷакидеси. Леки бо меброи дастгиришон мекунӣ. шумо худтона мард ҳисоб мекунед? Не. шумо хато мекунед. бимбирен айрустона. шумо ҳаётон наброрен ки модари тоҷик шуморо шири сафед додагӣ аст. садқаи шири сафеди модари тоҷик шавен. дар байни дигар миллатҳо зани тоҷика шумо проститутсияшон гуфтесен. чӣ гапое ки нолозимиро шумо гуфтесен? лаънат ба шумо. лаънат просто ба шумо. Я вас ненавижу. Плевать меня на вас. Чёртики. Позор просто, позор.